Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш Джей. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навон мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охари мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст Daewoo Nexi бо нархҳои арзон ВАЗ 2106, ВАЗ 2112 ва дигар навон мошинои Toyota, мисол Toyotaҳо ва Hyundai Staris Option, мошинои Daewoo Lacetti, ин хеле мошиное ки арзон баъди шумо омода кардем ки ва бисёрша ҳамаша равон кардага ки ҳамаштан хел срочно сум дара курае. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст дар видеои оянда ҷудо карда баъди шумо пешкаш мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 165 сомони 50 дирам. Мо бошад навора сар мекунем. Марҳамат азиз, рафтем. Дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон гузаштан компанияи Акаи Муҳаммадро ба шумо тавсия метавонем ки ба фикри ман компанияи Акаи Муҳаммад ҳама уже мешиносад. 8 сол аст ки таҷрибаи корӣ дора, одами боваринок аст ки мошиношон мошинои комфортни замонавие. Шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хобатон омада мегиранд ва ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. 4 та рақам аст ки ҳар 4 рақамошон кор мекунанд ва дар дорои мошиншон Wi-Fi, зарядник ва кондитсионер доранд. Ба шумо тавсия метавонем аз номи канали мо гап дорем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. Марҳамат, тамос гирем. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон ки Honda Servi аст ки соли барои 1996, сӯзишвориш бензини холӣ, авбиомотор 2 литр, коробка автомат, ҳолати мошини баъдро беҳтарин. Honda Servi мотор мега нав кардагӣ, 4 та баллон пачка, аккумулятори нав. Мошина мега фақат мегири ҳай мекунӣ. Мошина мега 100% ҳуҷҷатош то моҳи марта ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон пачка, 4 диска, кондитсионер, электропакет, радной краска, ам хеле светои вишнови. Мошина мега баъдро ҳолаташ беҳтарин, хеле ки дасти як одамда гаштеса. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, тарафи Калхозобод ва нархша гуфта 40000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. 40000 сомонӣ кадоме ки мехарад муомила мекунам. Дӯстони азиз, ин ами рақамошо рақамои Мегафон Тоҷикистон пастияни кор мекунад. Кадоме шумо ки мехарен маромад занг занен. Агар ягон вариантҳои хуб алишӣ дошта бошед, вариантҳои алишторам пешниҳод кунен, хайхчон интихоб кунанд. Мошинча как нада. Honda дӯстони азиз, яъне ки Honda Servi ам хе ном доштае. Бештар маълумотои пурра аз ами рақамои Мегафон, прамои рақамои соҳибшонай албатта занг занен. Лайкор аз ани навора падлисаш кунен. Мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21012 аст баъдрон ки мошинои советска, мошинои молодежни соли барои 6 2004 сола ки сӯзишвориш газ бензина, моторош 1.6 литри паразитои, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Свети мошинам хеле савзак, салон тоза, магнитофон, 4 диска, 4 баллонои 70-80%. Мошин мега пусидагӣ умуман надорад, задагӣ нест, мошин мега нахадвай. Срочно мегад пул дар кушта мошина бо нархи арзон фурӯхтесиям. Нархи мошини баъдрон 10000 сомонӣ аст ки бо ягон сумша арзон мекунам. Бениёят мега сум дар кора, ба ҳамин хотир мошина арзон фурӯхтесиям 10000 сомонӣ. Инашам баъдрон дар ноҳияи Калхозобода қарор территорияи ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ мешавад, тарафи Калхозобод ҳамонҷа қарор дорад. Прамои рақамои Россия аст кор мекунад ва рақамошон дар WhatsApp пайваст дорам. Кадомитон мехарен ай дар рақамошон занг занед ёки дар WhatsAppшон нависем, ба шумо маълумотои бештарша мефаҳмонам. ин хел нархи мошина арзон аст, баъд ин хеле ВАЗ 2112 дигар арзон намеояд. Маромад албатта тамос гирем. Хоб, агар шумо дар охари мошинои фурӯшӣ барои реклама кардан хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама бошад, маромад рӯй кунен, мо дар хизматем рекламада мегузорем. Фақат дӯстони азиз, лайкора фаромӯш накунен, гузорен ва силкаи навора дар WhatsApp имо ки ҷой боша падлисаш кунем. Тамошобинони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хубиро ба шумо тавсия метавонем ки Мерседесои Sprinter. бори шуморо аз территорияи Москва ва Московский област, территорияи Любино, Садовод қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёгон, Абдурахмони Ҷомӣ, Хуросон, Уяли, территорияи Қумсанги, Қабодиён, Шаҳритӯз ва Данғара, Кӯлоб, Сарбанд, Бухтар оварда мерасонанд. Агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. 3 та рақам аст ки ҳар 3 рақамошон кор мекунанд. Мошиное ки зуд пур мекунанд ва ба Тоҷикистон сафар мекунанд. Маромад кадоме ки агар бошон срочно набошад, маромад ба шумо тавсия метиҳем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдрон ки Daewoo Lacetti ҳастае ки чӣ хеле ки шумо дар комментария бисёр хоҳиш мекардем пешниҳод чист светои серебристӣ. соли бароишаш 2005 солае ки судишвориш газ бензин кор мекунад баъдро моторша 1.8 литр гуфта гаста 1.6 неу 1.8 соҳибшон гуфта. коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин салон тозака чихолои нав зада гаста. хоб кондитсионер электропакет свети радной 4 дискаи рамашка чихелия ва 4 таблони ҳолати кори 80%. мошинча нахадвай нашод не ки ҳамин мисол ҳуҷҷат ва хадавои мошин ягон чӣ гуфтагӣ нестае. кадометон ки мехарем бо қатишон тамос мегирем. нархи мошина дӯстони азиз яъне ки 30,000 сомонӣ яъне ки 28,000 сомонӣ гуфтае бо арзон меша 28 та мега гуфтесае яки нархи ахироша хай бохтон савдо кунен яъне ки 30 таш мега 28 та метия бо ягон суб хай муомила мекунем. мошини баъдрон дар территорияи Душанбе кадометон ки мехаред маромад рақамош ҳаста бештар маълумотша гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае баъдро ки састайнои нахадо ки бо нархи арзон. соли бароишаш 1999 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. моторш 1 литри простои экономни коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад баъдро мошинчаи тарафҳои Европа. хоб мошин салон тозаи раднои краска 4 диска 4 балони ҳолати кори мошинча мега ҳолаташ соза мега нахадвае. хай бо бештар маълумоташа худатон мегиред. нархи 16000 сомонӣ ҳастае ки бо арзонтар карда метиҳанд. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар Душанбе пойтахта 16000 сомонӣ омада аз пеш бинем мега бо муомила мекунем. рақамошо рақами мегафон ҳастае кор мекунад албатта занг занем бо қатичон суҳбат кунем. дӯстони азиз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад дар комментария нависед мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. кадом мошине ки шумо дар комментария менависед агар ки ёфтем якум шуда баъри шумо видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии арзон ҳастае баъдрон ки Opel Astra F дар кузофи Caravan Universal. соли бароишаш 1996 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объем мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега раднои краскаша 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. кондитсионер дорад кор мекунад. хай 4 дискаи просто салонша тоза. мошин хай баъзе ҷош краскош безеб шудагай мумкин ҳамиқа расход дорад дига маҷош 100%. дӯстони азиз нархи мошина мега 17000 сомонӣ мегем не ки бисёри баъд арзон намешавад. камтар мега муомила мекунем срочно сум дар курай. ва инашам қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе. дӯстони азиз илтимос кардагаса беҳуда мегад занг назанед. аз мо хафа нашен соҳибшон ҳам хеле маълумоташа гуфтагия ки беҳуда занг назана фақат одамони наличи сумкати камтар мумкин 500 сомон мумкин 1000 сомон арзон мекунанд не ки бисёр арзон намешавад. пеша ки ҳами хеле маълумоташа гуфта ки мо расонем. хоб рақамошо мегафона кадоме ки мехара маҳрамат занг зана. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi ҳастае ки бо нархи арзон соли бароишаш 1998 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз солша 98 сол чун гуфтаине ки намедонам Nexi германския узбекия мисол намедонам ягон мисол корейския иша нагуфтиянд. нархи мошин мега 12000 сомонӣ ҳаста бо арзонтар мешавад ва мошин қарор дорад шаҳри Кулобда. мошинча мега нахада ягон камбудам Nexi тозака ҳами хел соҳибшон маълумоташа наистае. хоб рақамош раста 918 кор мекунад. кадоми да ки Daewoo Nexi лозим бошад маромад занг занен ай 12000 сомонӣ бо арзон мекунанд. дӯстони азиз аз шумо хоҳиши ва бародарем ки лайкора занен барои видео пешкаравимо. лайк фақат барои ки видео пеш мера мисоли одами мошинхар соҳиби мошин мешавад. лайкора занен ва агар имконият бошад навора дар WhatsApp имо парилсаш кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае баъдрон ки соли бароишаш 1994 ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мега нав ҳастае хадавои нав кардагӣ. мотор мега мисли соат кор мекунад. балон нав яксола ҳуҷҷат хадавои дорад. мотор 100%, 4 калпак раднои краска. мошин хай обшим нахадои фақат солош 94 нархи мошина мега 16000 сомонӣ мега бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри Қурғонтепа
люкам доштаед. Нархи мошини бадрон бениҳоят арзон астад. кадоме ки на Opel Vectra харки боша, на успед кинен мошинча нархш арзон астад, фақат одамони харид алиш намешад. то қад суми холӣ дар шаҳри Бухтар 16000 сомонӣ. маромад кадоме ки мехара айдаст натиад. дӯстони азиз, ҳамахе рекламаҳои дошта бошанд. агар мошинаи хонаи заминаи мо фақат реклама мекунем, шумо сурат маълумотша рӯй кунед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 бадрон ки бо нархи арзон, светои радной ва нархиш арзон. ВАЗ 2106 соли барои 6 1980 бензини холӣ бадрон сӯзишфурӯш, мотор эконом 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникияй. мошинча мега нахадо ягон камбудӣ надорад. 4 диска, 4 балони ҳолати корӣ, радной краска хай мошин мега нархишта арзандай. мақсад соза мега мошина хая муҳкам мекунӣ, я палисос мекунӣ, сатфои тозак мешавад. ям химчизка исӯ я тозаш мекунӣ, тамом. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ. бо муомила арзон дорад. дар ноҳияи рӯдакӣ ленс кираёда мошин айни ҳол қарор дорад. кадоме ки успед кад агар харидана маромад рақамошон мегафона кор мекунад. дӯстони азиз, тамос гирифта бештар маълумотша гирем. мо лубои намуд рекламара мекунем. мақсад чизе ки фурӯшӣ бошад роӣ кунем, мо дар хизматем, дар рекламаи оянда мегузорем. кадоме то ки мошин хар ки бошед дар комментария нависед. мо дар видеои оянда чӣ хеле мошине ки шумо мегӯед, мо пешкаштон мекунем. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.